салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши Иброҳим Азизов. хеле ки медонед, мо дар саҳифаамон забони англисиро аз сифр ройгон ба шумо меомӯзонем. аз ин рӯ ба канал обуна шавед ва дӯстони худро ба канали мо даъват намоед. дар ин навори кӯтоҳ мо калимаҳои наве ки дар дарси 20 омӯхта будем такрор мекунем. мегузарем ба саҳифаи дигар. дарси имрӯзаамонро мехоҳем бо quote of the day, яъне сухани рӯз ва ё сухани бузургон оғоз кунем. ва сухани рӯзи имрӯзаамон чунин аст: Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. by Nelson Mandela. яъне тарҷумааш ба тоҷикӣ мешавад: илм пурқудраттарин силоҳест ки бо он метавон ҷаҳонро тағйир дод. ва муаллифи ин сухан Нелсон Мандела мебошад. мегузарем ба дарс. New words, калимаҳои нав. Spell мешавад имло, ба ҳарфҳо ва ё ба ҳиҷоҳо гуфтан. Pronounce, талаффуз кардан. Push, тела додан. Pull, кашидан. Teach, дарс додан. Fix, таъмир кардан. Kiss, бусидан. Brush, шустан. Wear, пӯшидан. Leave, тарк кардан. Fall, афтидан. Play, бозӣ кардан. Sit, нишастан. Turn on, гирён кардан. Turn off, хомӯш кардан. Wash, шустан. Cry, дод задан ва ё фарёд кардан ва ё гирья кардан. Try, кӯшиш кардан. Pay, пардохт кардан. Enjoy, лаззат бурдан. Worry, хавотир шудан. Buy, харидан. Stay, мондан. Fly, парвоз кардан. дар ин ҷо дарси имрӯзаи мо ба поён расид. лутфан ба навор лайк гузоред, фикрҳои худро дар шарҳҳо нависед. ин наворро ба дӯстонатон ва шиносоятон равон кунед. барои хабардор шудан аз дарсҳои нав зангуларо зер кунед. аз ҳамаи шумо барои тамошои навор то охир миннат дорем. лутфан моро пайгирӣ намоед ва мунтазири дарсҳои нав бошед.